нисти бурдан, бардошта, ба даст бурдан. хоб глагол нистиро мо дар ҳолате истифода мебарем ки шумо ба даст ягон чизро ба як самт мебаред, ба як самт ва бо пои пиёда. шумо дар транспорт глагол нистиро истифода намебаред. барои бо нақлиёт ба ягон самт бурдан албатта дигар глагол ҳаст. хоб нисти мисол я нису кепку, я нису кепку, яъне ман ин кепкаро бурда истодам. мисоли дигар я несу коробку в магазин, я несу коробку в магазин, ман коробкаро ба магазин бурда истодам. ва ҳаракат ба як самт ва як маротиба аст. албатта ҳаракати такрорида мо истифода мебарем глагол